берун тамошобинони гиромӣ беҳад ҳаво гарм кам хел шамол умуман нест. Ман як даста рафтистам. Нилуфарам мегӯм ки бия суткачаи гирд дастада, мегӯяд не тижолӣ вай. Дасташда якта мӯлни пузир ай магазин намонд. Ай ҳама хонаҳае ки ман мӯлни пузир мегирам гуфта биромадак. Сиёвуш инҷиқи кадестай ба зур рафтистай. Ана мехед модари дистем ай сароси магия. Мана инҷа имрӯз ташкили оши бурида тухм, ман мошин тухм мефурӯшад. Хеле сиёвуш инҷа мана уже тайёр шуда, то ман омадам ҳамаш тайёр. Ҳамаҷо руфтагии хушрӯ. Яку даҳидия? Мани дуғаш, чаккаш. Инҷа ҳамсояҳо тамом кардан хӯрдан ва ҷамъ кардан аллакай ҳамаи дега шита бурда мондам. Мози ман ва доми дигар мерам пеши ҳамсоя ва ё аэропортда кор мекунам. Якта документ рӯй кардан дар кор. Рафта пурсим шунакани ягонта раис ҳаст, нест, умуман аэропорт кор кардиста ё ки не. Имрӯз берун беҳад гарм. Чӣ хеле ки гуфтам ҳам хеле сиёвуш кати Нилуфар намедонам чута инҷиқи кадестан. Хонада мондам шуна. Омадам худам парки Помирда омада расидам ман. Инҷа фонтаношамаш кушодагӣ дара, лекин пардохтам одам нест. Мумкин ки оли офтоб аст баревин ба бегони тараккобат нағз мешад, одам бисёр мешад. Фонтана кушодагӣ ман рафтестам сутка дастинда. Тамошобинони гиромӣ, ман аллакай панҷшанбе омадам, рафта кӯдакоя низ овардам ва инҷа харидои кардагӣ. Биё ман нишонтиам кардем, ман аз Сиёвуш овард нишон дод мана. Опа, семечки гирифтем. Ин чанд? 150 грамм да? Ин мани лизун Нилуфарда гирифтам, типа пластилин. Мани книжкаҳоша Нилуфарда гирифтам. Якта ба хеле пропись. Сиёвуш систе вай кардан да. Дарони холодильника бин йогурт гир ба Сиёвуш додам. Ҳозир Сиёвуш мекушоем. То ки Нилуфар кати шишта наисте мана хел. Якта йогурт шатеша ҷанона. Мана бинен чӣ хел нағз наисондагӣ хушрӯ ҳамаш точка кати Нилуфара хостам ки вай нависа. Каҷо кати йогуртша? Мана бо раскраски вай катида наклейки кати. Вот тут наклейки, вот тут раскраски красит будем, да? Ва мана хеле печениҳое ки ҳар дафъа мегирифтам. Биё айн печени тия мехӯрӣ? Хуб, бо антисептик гирифтам, ина барои хуштомонам гирифтам. Хайр мана хел витамин гирифтам барои Нилуфар нағз ва мана хеле комплевит гирифтам барои худам. Мана кӯдакона мемонанд. Мана хел комплевит фокус мана комплевит ки расида ҳар вақт мехӯрдем. Ина 35 сомон гирифтам. Хуб, бо инҷада барои вай мана адбелевитил ростигап аёдам биромада ки барои ваям гирам цветных вещей. Не ки ҳамсояма хайна истифода барум кани бинем чӣ хелай нағз бошад бо мегирам, набошад баъд ҳамсояма гуфт ки ай фаберлик ҳаст, ана вай нағза ай ҳавай мегирам. ватни диск гирифтам 120 дорад. ваниш гирифтам. гилем мешӯем. гилеми зала хостам барои ки вая нашуштам барои ҳамин. Ва якта дига гел калгон гирифтам барои мошинаи шуштанда. Тез нею хай то ки мошина асати баъд чиркин шудагӣ хостам як бар ҳамроҳ шӯемша ва ҳамин калгона гирифтам ба ҷои уксусу хеле чизо наандозам то ки мошина вайрон нашавад гуфта бо ай ҳаминаш гирифтам. хубтараш хай якта мегирӣ қариб ки 1 сол мебарад. Ҳамин 30 сомон
30 сомони 29 сомон яки 28 сомон. Анам хел ва ҳатман кофе гирифтам барои худам. Тамом ва инҷода чизои дору барои хуштомонам гирифтам. ин салфеткаи низ барои хуштомонам гирифтам. барои тест истифода мебарам барои ҳамин. ва тамом дига ҳечи негӯям. йогурту колбасаву амхали чизо гирифтам. тамом. анам хел тамошобинони гиромӣ, мана кӯдако онҷода бозӣ кардистан. ростика беҳад монда шудам ки ҳама хел севуш чӣ кашидастен шумо? лабои севуш апаш севушда йогурт дода. лабаи Нилуфар Севуш ҳама хел кашидасте. Бо севуш безек кун. чиро безеб кард? Книжкаи майдача севуш. наход ҷанг кунамша севуша. да диди апаша чӣ хел талкать мекунада. вай нависти букваҳое? кани биёр ман бинам. чӣ буква нависти? кадомаша? ҳай Нилуфар бояд ки ҳама чиза якбора истифода барад. ина гирифтак, нимкола кард. бо вай ҳарфое гирифтак. кани бинем чӣ хел лизуна куҷо карди Нилуфар? баландида мондема. кани вау, молодец, Нилуфар. Назавина. Инҷо что нависти? Диди? О, большой. Да какая буква? О, ман инҷоҳош дам навистиди. инҷоша холи намо. ҳамаша то охираша навист. то инҷоша навист. Хорошо? Мана Нилуфар ҳарфи оя худаш навистай. бо кадома? ба фикрам севуш ёрдам додаем. севуш. фурой нохи накуни назанша. тамом дига ягон ҷошто нанависти? да севуш, Нилуфар. о ина бина. Нилуфар. кани Нилуфар лизунка ти чико када метонен шумо? ман инҷа Нилуфар шита 1 соат лизунка си бозӣ кардеста. мана ман дам дода успокоительный да барин бозича. кани чия ин? чико кардеста? севуш қан хӯрдеста. фақат севуш болои гилемода резонад. ҳама хел лизун опасни будае ки агар ки болои гилемда ғалтад камтараш ранги сангбарин шуда меистад. севуш иса. кани нишонте? чико карди? ин чия? чико мекунен ша? ози манда нишон додеса будику? чизи нағз ранги пластилин барин чизи нағзу неки амин мерезату мечакату хелвай аминаш безеб ҳама ҷои расво мекунонад. мана вай қаламое партофтаку ҳаминда часпид. анам хел тамошобинони гиромӣ, ман шитам ростига ягон кор низ накардам. танҳо шита кино тамошо кардам. якта кинои нав сар шидаги дамашнида ҳавай тамошо карда 6 интернет ёфтамша барои ки вай дамашнида ҳару соати 7 бегоҳ метиҳад то соати 11 шаба. майлиш равен хрена. барои ҳамин гуфтам ки интернет агар ки бошад меёбам тамошо мекунам. ёфтам тамошо карда шиштам. то вай тамом нашавад агар ман дига кор намекунам. анами хел биёин акнун тамошобинони гиромӣ хайри хуш кунем ҳамин кати. видеои имрӯза ҳамин қадар шуд. тамом ростига беҳад монда шудаги будам. ман барои ҳамин кино тамошо карда шиштам ҳеҷ кор накардам. фақат нақшаҳо як гала чӣ ҳаста, як гала кор ҳаста бо мебинем. хайр тамошобинони гиромӣ, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. севуш хай нагуфти ку? хай